салом дӯстони азиз, пешниҳоди шумост шумораи навбатӣ аз силсила намоиши ганҷи бебаҳо. тибқи маълумоти созмони умумиҷаҳонии тандурустӣ, ҳамасола наздики 17 миллион одам мубталои бемориҳои гуногуни чашм мешаванд ки аксарияти онҳоро одамони аз 60 сола боло ташкил медиҳанд. вале мо имрӯз дар бораи як намуди бемории чашм ки онро илтиҳоби қабати пигментии ботинии чашм ё худ увеит мегӯянд маълумот медиҳем. моро ҳамроҳ бошед. узви биноӣ барои инсон аҳамияти хоса дорад. мо бо чашм дунёи берунаро мебинем ва аз рӯи маълумоти мутахассисон то 90% маълумотро тариқи ин узв мегирем. бинобар ин чашмро бояд эҳтиёт кард. чашми инсон нозук буда ба муносибати эҳтиёткорона ва табобат ниёз дорад. дар тибби имрӯз чашмпизишкӣ ё офталмология ба омӯзиши чашм, анатомия ва физиологияи он, бемориҳои гуногуни чашм ва табобату пешгирии онҳо машғул аст. имрӯз мо танҳо доир ба як намуди беморӣ увеит маълумот хоҳем дод. ин беморӣ сабаби маъмулии камбинӣ ва нобиноӣ мебошад. дар оғоз шарҳи мутахассисонро мешунавем. чашм асосан аз се қабат, яъне се қисми асосӣ иборат аст. яъне қабати фиброзӣ аз ҳама қабати болои чашм ки ин вазифааш нигоҳ доштани сохти дигар қисмҳои чашм. дуюм қабат, ин қабати рагпарда. қабати рагпарда ин бо хун таъмин намудани қисмҳои худи чашм, яъне роли муҳимро иҷро мекунад. ва қабате ки аз ҳама нозуктар, қабати яъне даруни чашм, ин шабакия ном дорад ва дар шабакия қуси асаби босира, яъне асаби босира, доғи зар ва дигар қисмҳо иборат мебошад ки асоси биноиши инсон аз ҳамин қисм вобастагии калон дорад. яке аз бемориҳое ки мо дар борааш суҳбат менамоем, ин бемории увеит, яъне илтиҳоби қабати сеюми чашм, рагпарда мегӯянд. ҳамин ба илтиҳоб, яъне газагирӣ дучор мешавад. сабаби пайдошавии ин беморӣ ҳам сабабҳои беруна ва сабабҳои дохилӣ дорад. ба сабабҳои беруна, яъне таъсири берун ба чашм, ин баъди осебҳои чашм, чи захми суруғшудаи қарния ва дигар қисмҳои он ва ҳолати баъди ҷарроҳӣ, ин метавонад ки ба бемории увеит, марҳилаи аввали ин бемориро газагирии иридатсиклӣ, яъне инабия, қисми рагпардаи пеш меноманд, дучор мешавад. сабаби эндогенӣ, яъне дохилӣ, шахсе ки дар раванди ҳаёт бо бемориҳои дигар ҳамрадиф мебошад, ба монанди бемориҳои тарбод, бемориҳои яъне хун ва бемориҳои сил, бемориҳои яъне гурда, ҳамиҳон яке аз сабабгори бемории увеит, яъне газагирии рагпардаи чашм ба ҳисоб меравад. сиваки чашм аз се пардаи асосӣ иборат аст, аз сета. аз ҳама пардаи фиброзин, пардаи болоии чашм, баъдан дуюм ин пардаи рагпарда, яъне пардаи фиброзӣ тамоман сатҳи чашмро пӯшонидааст ва аз ду қисм иборат аст, ин сулбия ва қарния. ва дуюмин парда, ин пардаи рагпарда ки ҳозир мо дар бораи бемориҳои он суҳбат мекунем ва худи рагпарда иборат аст аз се қисм аст. яъне қисми пеши он инабия мегӯем ва қисми дуюми он ҷисми мижгонӣ ва қисми сеюми он худи асоси рагпарда. ва албатта ҳар кадоми инҳо вазифаи хоси худашро дорад. чуноне ки гуфтем, қисми пеши он инабия, ин ранги чашмро нишон медиҳад ва дар он худи ӯ иборат аст аз дута мушак ки мо сфинктер мегӯем, дилататор мегӯем ва гавҳараки чашмро ҳосил менамояд. ва вазифаи асосии ин гавҳарак бисёртар барои рӯшноии лозимӣ дар ҷои торикӣ васеъ мешавад ки рӯшноии лозимӣ дохили чашм дарояд ва дар ҷои равшанӣ зич меистад, чуноне ки мегӯем ташаннуҷ мешавад ва
خورد میشود برای که روشنایی زیاد نداروید، تاثیر نکنه در داخل چشم و روشنایی لازمی داروید. با زبان روسی بگیم رگولاتور پاتوک لوچی. و قسمی دومی اون یعنی اینابیا نیز از وظیفه های خاص خود عبارت است. یکم وظیفه اساسی اون یعنی وظیفه آب حاصل کنی داخل چشم، چون که ما میدونیم داخل چشم البته این رگ های خونگر ندارد و شفاف است و خودی که انمی اینابیایی که گفتیم جسم میزبانی ورسینکه های مخصوص دارد که آبی داخل چشم رو حاصل میکند از رگ های خونگر و برای غذای دیگر قسم های چشم تامین می نماید. و خودی رگ پرده باشد از بافته رگ های عبارت است که بسیارتر کلکتری عضو هاضمه به دیگر قسم های چشم وظیفه اساسی آن می باشد. маълум мешавад ки ба андешаи мутахассисон он яке аз бемориҳои паҳнгардидаи чашм аст ки боиси азияти беморон мегардад. кадом омилҳо касро ба бемории увеит гирифтор мекунад? одатан раванд ба таври шадид оғоз меёбад ва як чашмро дар бар мегирад. мумкин аст ки дурахши рӯшноӣ ва барқ ба назар расад. мутахассисон чӣ назар доранд? увеит кадом нишонаҳо дорад? شکایت‌های بیمار در بیماری اووئید عبارت از آبروی، سرخی، پس بودن بیناییش واقعی، پس روشنایی ترسی و دردمندی. بیماران سبب پیدایش اووئید دو نمود می شود. یکمین اندوگنی، اگزوگنی و اندوگنی. اگزوگنی یعنی تاثیر محیط بیرونه بسیارتر و میخورد به کسلی هایی که گذراندن به مانند بیماری های چشم پرده، بیماری های آبی مروارید. بعد از آن آریزه میگذرد. بسیار بیماران ما که از ناحیه های دوردست و از دیهات هستند تیز این را درک نمی کنند. وقتی که دردمندی پیدا شد، سرخی، آبرویی پیدا شد، بعد به ما مراجعت میکنند. در بسیار حالت ها بعد از گذراندن عملیات های جراحی چشم پرده و میخورند. یک خصوصیت این بیماری همین است که دردی خلنده شبانه، در شب درد زیاد میگردد. ما همه همین رو به نظر گرفته برای معاینه و تشخیص به بیمار کمک میرسونیم. بسیاری از حالت‌های اووئید مزمن بوده میتواند باعث مشکلات سرشمار به مانند شفافیت چشم، کاتاراکت، بلند شدن فشار داخل چشم، گلاوکوما، ورم رتینا یا جدا شونده رتینا گردد. این مشکلات میتواند به گم شدن بینش آورده رساند. мегӯянд ки увеити чашм чанд намуд дорад ки ба оқиб, миёна ва пеши чашм рабт дорад. мутахассисонро гӯш мекунем. هنگامی با بیماری گرفتار شدنی یعنی التهابی گرفتار شدنی قسم پیش چشم این رو با زبان روسی ایریداتسکلیت یا که التهاب اینابیا و جسم میزگانی مینامند. در این حالت بیمار رو ما باید معاین کنیم که این زمان بیمار با قسم پیشی رگ پرده گرفتار شده است. التهاب قسم پیشی رگ پرده و دیگر این التهاب اووئید این قسم قفا یعنی قفای رگ پرده. بعد وابسته به حالت چشم و نشانه های این بیماری ما باید تحلیل های بعد تحلیل های لابراتوری ما معین کنیم که سببگاری اساسی بیماری اووئید در کدام عضو جایگیر است. این یا در بوم یا که در ترکیب خون. اگر ما این رو درست معاینه نکنیم یعنی برای طبابت هم مشکلی و طبابت به نتیجه میماند. بنابر همین ما در یک جایی با دیگر متخصصان یعنی مشورت کرده طبابت درست بیمار رو باید انتخاب نماییم. چون که هنگام دور و دراز طبابت کردن این بیماری این آورده میرسوند به نابینایی. اووئید یعنی بیماری های التهابی خودی رگ پرده هست، بیماری های خودی اینابیا هست، بیماری های جسمی میزگانی و هست بیماری های خریه دیگه. یا اینکه یک مفهومی
заруриро зикр карда гузарем, худи ами рагпарда аз ду намуд рагҳои хунгард таъмин мешавад. ҳаст рагҳое ки ҷудогона тартиб ташкил медиҳад худи хорияи деро, яъне рагҳои қафои калтаи қафо ва ҳаст рагҳои дарози пеш ки ҳосил мекунад худи инабия ва ҷисми мижгониро. барои ҳамин бисёртар бемориҳояш агар дар қисми пеш бемориҳо аз қисми қафо фарқият дорад ва метавонад ки ҳар син як парда но бемориҳояш ҷудогона шавад. ва бемориҳое ки дар қисми пеш ирида циклид ё ки илтиҳоби инабия ва ҷисми мижгонӣ мегем ё ки бемориҳои инабия мегем, бисёртар ба дард ва нишонаҳои дар худи бемор ё ки дар худи бемор мебинем ё ки беморам ҳис мекунад ва тез ба духтур муроҷиат менамояд. ва бемориҳое ки дар хорияи мегузарад албатта ҳамун ҳиссиётӣ, нервҳои ҳиссиётӣ надорад ва инро бемор ҳис намекунад. акнун ба ташхис ва муайяннамоии беморӣ мегузарем. тавре ишора шуд, аломатҳо иборатанд аз коҳиши биниш, дарди чашм, сурхшавӣ, фотофобия ва шиноварӣ. гарчен ки увеит ба таври клиникӣ ташхис мешавад, одатан барои муайян кардани сабаб санҷиши махсус талаб карда мешавад. пас ба ташхис таваҷҷӯҳ мекунем. баъди муроҷиати бемор мо бояд яъне раванди пайдошавии беморро дарёбем. ин сар мешавад аз яъне муоинаҳои соҳавӣ ба монанди тезии биноиш, фишори дохили чашмро чен кардан лозим, майдони биноишро чен кардан лозим ва дастгоҳи ҳозиразамон, яъне фаросавтии чашм, ангиография, яъне бо роҳи ангиограф мо муайян кунем ки дар кадом қисмати ин рагҳои хунгард беморӣ яъне дида мешавад. баъд бо мутахассисони дигар соҳаҳо, аз он ҷумла тарботшинос, яъне табиби ғадудҳои дарунӣ ва дигар аз рӯи нишондодҳо бо дигар табибо бояд мо яъне машварат кунем. мо сар мекунем аз ҷамъ намудани шикоятҳои бемор, баъдан мегузарем ба қисмати муоинаи мо иборат аз аввал аз санҷидани тезиши биноиш, баъдан ҳолатҳо аз фишори дохилии чашм, баъдан мегузаронем ултрасадои чашм, дар ҳолати зарурат омадан мегузарем томографияи чашм. баъд аз гузарондани муоинаву ташхисот мо муайян мекунем ки бемор касалии увеит дорад ё ин ки не. дар ҳолати пайдо намудани чунин беморӣ асос мо бояд донем ки экзогенӣ аст ё ки муҳити берун аст ё ки муҳити дарун, дар он хусус ки табобат фарқ менамояд. дар ҳолате ки сабабаш аз сабаби даруна бошад, мо бояд аввалин табобати бемории асосиро гузаронем, баъдан шурӯъ намоем барои табобати чашм. мегузарем ба табобати беморӣ. агар маълум шавад ки увеит пайдоиши сироятӣ аст, пас ба табобати он антибиотикҳо ё дороҳои зидди вирусӣ илова карда мешаванд. аксарияти увеитҳои пешина бо қатраҳои чашми кортикостериаӣ табобат карда мешаванд, ки дар оғози табобат дода мешаванд ва бо беҳтар шудани чашм кам мегарданд. доир ба ин мавзӯъ мутахассисон чӣ мегӯянд? мо табобатҳоро дар ду самт, ҳам дар самти яъне чашм ва дар самти бемории асосӣ, он бемориҳое ки дар вуҷуди инсон аст, ба ҳамин бемории чашм оварда расондааст. дар ҳамин ду самт оғоз менамоем. табобат бояд дуруст таъин карда шавад, ҳам дар самти бемориҳои яъне илтиҳобии чашм ва ҳам дар самти бемории асосие ки дар организм вуҷуд дорад. мо бояд ба хатогӣ роҳ надиҳем ва таъиноти доруворо, яъне таъиноти маводҳои доруворӣ аз нуқтаи назари яъне илм яъне муайян карда ва табобат карда шавад. табобати амиқ аз ташхиси амиқ вобастагӣ дорад ва сари вақти албатта фоидаи заруриро
медиҳад. ва бемор агар барои муайян кардани бемории илтиҳоби инабия ҷисми мижгунӣ мо беморро аз биомикроскопия ё ки лампаи қишрӣ мегӯем назорат мекунем. баъдан албатта дигаргуниҳое ки пайдо мешавад ин ба худи табиб маълум аст. дар ҳавзаи ки пеши чашм баъзан бофтаҳое ки нолозимӣ аст, бофтаҳои патологӣ мегӯем пайдо мешавад ва худи гавҳараки чашм гуфтем ки вай роли сфинктерро иҷро мекунад. амон ё дар гавҳараки ё дар блураки чашм ё ин ки дар қисми қарнияи пеши чашм часпидааст ва гидродинамикаи чашм вайрон шудааст ва ин ба мо маълум мешавад ва беморро дарҳол бистарӣ намуда ба ӯ табобатҳои лозимӣ мефармоем. Якумин табобати бемориҳои увеид сар мешавад аз маводҳои дорурии ғайристероидии зидди илтиҳобӣ, баъдан антибиотикҳо истифода мебарем. Агар беморон саривақт дар вақти бемории шадид ба мо муроҷиат намоянд, беморӣ табобатшаванда аст ва дар ҳолати ба пуррагӣ табобат накардани беморҳо метавонад ки ресидив диҳад, яъне ки такраран бемории увеид пайдо шавад. дар вақти шадид табобат намудани бемории увеид метавонад ба бемории хроникии увеидӣ оварда расонад. бемории увейтии оқибати чашм 9-38% ва миёна 4-17% одатан оҳиста-оҳиста пайдо мешавад, нонамоён аст. дард надорад, дар пеши чашм шинокунандаҳо пайдо мешаванд ва шиддати биноӣ кам мешавад. як иллати азият кашидани беморон ин сари вақт ба мутахассисон муроҷиат накардани онҳост. оё беморон сари вақт огоҳӣ ёфта ба духтурон муроҷиат мекунанд? вақте ки чизе ки мо гуфтем дар ин беморӣ дарди сахти шабона пайдо мешавад ва хоҳӣ нахоҳӣ баъди як рӯз ё ду рӯз ба мо муроҷиат мекунад. акнун вақте ки муроҷиат кард, ин аз табиб вобастагӣ дорад ки оянда табобати дурусту табобати саривақтӣ яъне натиҷаи хуб ба даст меорад. Саривақт табобат накардани увеид оварда мерасонад ба оризаҳои гуногун, нобиноӣ, паст будани биноиши воқеӣ, дардмандӣ, метавонад ба оварда расонад ба чашмпардаи дуюмбора. акнун биёед аз шаҳрвандон пурсем ки оё онҳо дар кадом ҳолат ба мутахассис муроҷиат мекунанд? оё онҳо сари вақт доир ба мушкилоти узви босира ба назди духтур мераванд? агар бинем ки маълум шуд барои хидмат мақсад мегӯем барои саломат. чашмомо агар ягон зрениш паст шавад ё набошад, оброиш бисёр шавад, ҳамунда ба духтур муроҷиат мекунем. шикоят надорем. дар ҳаётам якум бора барои чашм аст ки шикоят дорам. барои назорати чашм меомерам бо доим моҳда 4 бор 5 бор. мо ҳар як моҳ пас ба назорати духтуро муроҷиат мекунем, мебиёем. ин беморӣ ба дигар бемориҳои яъне бадан инсон вобастагӣ дорад, яъне риояи гигиенаи шахсӣ. хуб ҳангоми истифодабарии дорувориҳо, ҳангоми истифодабарии он маводҳое ки яъне таркиби хун доранд, ҳангоми хунгузаронӣ, ҳангоми дигар бемориҳое ки вирусӣ метавонанд ба тариқи хун гузаранд, бояд эҳтиёт шуд. ва ин чизе ки мо гуфтем, ҳангоми бемориҳои тарбод бештар ин беморӣ дар вомехӯрад. яъне аз шамолхӯрии пою дастон эҳтиёт кардан лозим ки ба бемории тарбод гирифтор нашаванд ва ин оқибат ин беморӣ оварда мерасонад ба илтиҳоби рагпардаи чашм. ба ҳар як бинандагон, ба ҳар як беморон муроҷиат менамем ки агар ҳатман сари вақт худро аз муоинаи тиббӣ гузаронанд ва сари вақт агар ягон шикоят пайдо шуд ба духтур муроҷиат намуда сари вақт табобати лозимиро қабул намоянд.
чашм дар воқеъ узви хеле нозуки инсон аст ки онро бояд эҳтиёт кард. имрӯз танҳо доир ба бемории увеит бароятон каме маълумот додем. доир ба дигар бемориҳои марбут ба узви биноӣ ва тадбирҳои эҳтиёти чашм дар намоишҳои дигар суҳбат хоҳем кард. умедворем ки шумо низ пайваста чашмони худ ва дар умум саломатии худро эҳтиёт мекунед. инҷо шумораи навбатии намоиши ганҷи бебаҳо ба анҷом мерасад. ҳамеша солиму бардам бошед. то боздид.